салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба наши сархати рӯйдодҳо. имрӯз 27 май аст. дар барнома оиди талаби созмони Human Rights Watch аз мақомоти Тоҷикистон дар бораи таҳқиқи ҷиддии истифода аз нерӯ дар муқобили эътирозҳои осоишта дар вилояти Бадахшон мегӯем. дар ҳоле ки Владимир Путин қарори тақдими осони шаҳрвандии Русия ба бархи сокинони Украинаро имзо кард, гирифтани шиносномаи русӣ миёни тоҷикон ҳамоно зиёд аст. Эмомалии Раҳмон аз қисми марзбонии дидан намуду қадами қурбон бо арзи миннатдорӣ аз кӯмакҳо мехоҳад барои ятимон консерти хайриявӣ доир намояд. созмони ҳомии ҳуқуқи башар Human Rights Watch тақозо кардааст ки мақомоти Тоҷикистон истифодаи силоҳи кушанда аз тарафи полис ки ҳангоми таъқиби эътирозҳои моҳи май дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боиси марги мардуми мулкӣ гардид ба таври таъсирбахш таҳқиқ шавад. ин созмон талаб кардааст ки таъқиби ширкаткунандагони гирдиамоиҳои эътирозии хорух ва рӯшон ки аз тарафи мақомот ҳамчун ифротӣ ва аъзои гурӯҳҳои террористӣ ёд мешаванд фавран хотима ёбад. дар пай эътирозҳои 16 то 19 май мақомот 46 сокини Бадахшон аз ҷумла як хабарнигори мустақил ва фаъоли ҷомеа Улфатхони Маҳмадшоеваро боздошт намуданд. мақомот Маҳмадшоеваро бо даъват ба зӯроварӣ ва тағйири назму суботи конститутсионӣ муттаҳам мекунад ва таҳқиқи парвандаи ӯ моҳри махфӣ гирифтааст ки назорати онро ғайриимкон менамояд. Сиёнат Султоналиева, гузоришгари Human Rights Watch дар Осиёи марказӣ мегӯяд, шаҳрвандони Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҳаққи сулҳомези озодии баён ва ҷамоматҳои эътирозӣ истифода бурданд, вале полис дар муқобили онҳо аз нерӯ кор гирифт. мансабдорони Тоҷикистон бошад таъкид мекунанд ки эътирозҳои хоруху рӯшонро гурӯҳҳои ҷиноӣ ҳампаймон бо созмонҳои террористӣ раҳандозӣ карда буданд. имрӯз дар душанбе даври чоруми машваратҳои бисёр ҷонибаи котибони шӯроҳои амният оид ба Афғонистон доир мегардад. дар нишасти мазкур ки 2 рӯз идома мекунад, котибони шӯроҳои амниятии 8 кишвар Русия, Чин, Эрон, Ҳиндустон, Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Узбекистон ширкат меварзанд. интизор меравад ки дар ин ҳамоиш масъалаҳои вобаста ба вазъ дар Афғонистон, инчунин хатарҳои таҳдидкунанда ба давлатҳои минтақа аз қаламрави ин кишвар баррасӣ шаванд. Радиои Озодӣ ин ҳамоишро пайгирӣ дорад ва тафсилот дар вебсайти мо гузошта мешавад. дар остонаи рӯзи марзбонони тоҷик ки ҳамасола 28 май таҷлил мегардад, дирӯз Эмомалии Раҳмон, президенти Тоҷикистон, аз қисми марзбонии сари ғори Шамсиддини Шоҳин воқеъ дар марзи Тоҷикистону Афғонистон дидан кардааст. бино ба иттилои хадамоти матбуотии раиси ҷумҳур, Эмомалии Раҳмон зимни мулоқот бо афсарону сарбозон таъкид доштааст ки давлат ба масъалаи таҳкими марзҳо, таъмини воҳидҳои нирӯҳои марзбонӣ бо техникаи муосир, аслиҳаву муҳимоти ҷангӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунад. илова бар ин ӯ бо ишора ба вазъи мураккаб ва ҳасоси минтақаву ҷаҳон, фаъол шудани гурӯҳҳои террористиву ифротӣ ва дигар созмонҳои ҷиноии фаромилӣ гуфтааст ки чунин вазъ аз марзбонон ҳушёриву касбиятро тақозо менамояд. қарори тақдими осон ва ё зудрасии шаҳрвандии Русия ба сокинони вилоятҳои Херсону Запорожияи Украина боиси эътирози мансабдорони украинӣ ва Департаменти далалатии Амрико шудааст. вазорати корҳои хориҷии Украина ин амалро нашри ғайриқонунии шиносномаҳо ва кӯшиши барҳам задани соҳиби истиқлоливу тамомияти арзии Украина номидааст. Департаменти далалатии Амрико иброз дошт ки ба ин васила Русия мехоҳад иродаи худро зӯран ба гардани мардуми 2 вилояти Украина бор кунад. рӯзи 25 май президенти Русия Владимир Путин бо амре имзо гузошт ки тибқи он сокинони вилоятҳои Запорожия ва Херсони Украина мисли сокинони вилоятҳои Донецку Луҳански зери назорати иҷтидоихоҳони рӯ ба Москав қарор доранд, метавонанд ба осонӣ соҳиби шиносномаи Русия шаванд. дар айни замон тибқи омори вазорати корҳои дохилии Русия дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ беш аз 33 000 тоҷикистонӣ соҳиби шаҳрвандии Русия шуданд. ин рақам нисбати ҳамин давраи соли гузашта 64% бештар будааст. ба ҳамин тартиб аз моҳи январ то марти имсол ҳамарӯза ба ҳисоби миёна 366 зодаи Тоҷикистон шиносномаи Русияро гирифтанд. ҳамчунин феълан беш аз 101 000 тоҷикон иҷозаи иқомат дар Русияро доранд. бар пояи ҳисобҳо дар панҷгонаи кишварҳое ки сокинонаш шаҳрвандии Русияро гирифтанд, Тоҷикистон дар ҷои дуввум аст. барои аксарияти кулизодагони Тоҷикистон шаҳрвандии Русия барои раҳо шудан аз монеаҳои ҳуҷҷатгузорӣ ва осонии корҷӯӣ дар Русия дар кор мебошад, аммо ба гуфтаи коршиносон муҳоҷирони тоҷик бо шурӯъи ҷанг дар Украина барои соҳиб шудан ба шиносномаи Русия дигар талоши зиёд нахоҳанд кард.
در مرکز شهر دوشنبه تخریب بینوی چایخانه راحت یکی از مشهورترین نمایش شناسایی با پایتخت تاجیکستان شروع شده است. نماینده های این چایخانه در صحبت با رادیو آزادی گفتند که حالا قسمت عقب بینوی نوساختی آن تخریب می شود. چایخانه سال 1958 از روی طرح معماران سنت پترزبورگی ساخته شده یکی از مشهورترین مرکزهای فراغتی در تاجیکستان و منطقه دانسته می شود. همکارانمان دنبال این موضوع هستند و جزئیات را بینندگان عزیز در برنامه اخبار آزادی پیشنهاد شما میکنیم. قدم قربان آوازخوان تاجیکی در عین زمان یکی از چهره‌های سرتماشابین در شبکه‌های اجتماعی است. بعد 10 روز تبابت از بیماری زخم روده 12 انگشته در بیمارخانه معروف به کلینیکای منصور فی شهر دوشنبه رخصت شده است. در ماه اول سال جاری بیماری و درخواست کمکی او برای تشخیص و معالجه سر و صدای زیاد به پا کرده بود. آوازخوان در یک صحبت ویدیویی گفت که در این مدت با یاری وزارت تندرستی رایگان معالجه شده سلامتیش را برقرار کرده است. حالا او نقشه دارد یک برنامه کنسرتی خیریوی برگزار کرده مبلغ‌هایی که از این چاره‌بینی به دست می‌آیند به یتیمخانه کودکان گذراند. اما به گفته او برای دایر نمودن این چاره‌بینی مساعدت وزارت فرهنگ لازم است. این در حالی است که 2 سال پیش با تنقید از سرودهای قدم قربان فعالان پیشنهاد کرده بودند که زبان و شیوه سرودخوانی این گونه سراینده‌ها باید تنظیم شود و قبل از ثبت سرود با افراد آگاه مشورت کنند. بینندگان گرامی، در این قسمت برنامه برایتان درباره قرب اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع می‌دهم. امروز 27 می بانک ملی 1000 روبل روسی را مثل دیروز بر عوض 173 سومانی پیشنهاد می‌کند. ارزش $1 11 سومانی و 40 درم و 1 یورو باشد 12 سومانی و 19 درم نشان داده شده است. دوستان مهربان، نشر نوبتی سرخط رویدادها را در هفته جاری به پایان میبرم. 3 ساعت بعد برنامه اخبار آزادی تقدیم می شود. من شما را در آن برنامه همراه خواهم بود. تا دیدار نوبتی خاطر ایتید.